салом, як хабар. Дар душанбе истифодаи скутер ва самокатҳои барқӣ бидуни қайди давлатӣ то соли 2030 манъ шуд. Пулиси Душанбе имрӯз бо нашри як хабар гуфт ки дар ҳудуди роҳҳои пиёдагард ва мошингарди пойтахт рондани скутер ва самокатҳои барқии шахсӣ ки одатан наврасону кӯдакон истифода мекунанд ба ё ба иҷора дода мешавад то соли 2030 манъ аст. танҳо дар маконҳои махсус муайян шуда иҷоза дода шудааст ки скутер ва самокат ронанд, аммо ин ҷойҳои махсус муайян шуда куҷо аст маълум нест. аммо рондани мототсикл ё скутерҳое ки аз қайди давлатӣ гузаштан ва рақами давлатӣ доранд иҷоза дода мешавад. сабаби манъи истифодаи скутер ва самокатҳои барқӣ танзими фаъолияти бенизоми онҳо, коҳиши садамаҳо бо иштироки онҳо ва пешгирии халал ба ҳаракати мошинҳо ва пиёдагардон будааст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.